душанбе лайф тақдим мекунад. дар нақшҳои асосӣ Дустмурод Шарипов, меҳрангези Убайдулло, Фирдавс Ҷамолов, Ашурали Холов, коргардон Фарухи Ашурзод, муаллифи сценария Ашурали Холов. филми Такдир. Я бисмилlah. дар ҳақиқат дар ин 10-15 соле ки мо дар ватан набудем, ин ватан хело обод шудааст. дар бӯи ватан ҷонаме. салом алайкум ака. митина чархотона тоза кунам? не, лозим нест, тоза аст. битем, ман ба пул эҳтиёҷ дорам. ба пул эҳтиёҷ дорӣ? ҳеҷ гап не. марҳамат. ман да пул натем. ман то кор накам сум намегирам. ман гадо нестам. ой додар, ба назди ман биё. гӯш кун. ана ин оинаи пешро дидӣ? бо ана мин фарҳои пеш тоза карда бишад. хоб ака иллата барои лабавой нест, барои чархо аст. барои чархо ҳаст? майлаш тоза бикун. ту падару модар дорӣ? бале, модар дорам. падар чӣ? падар не. модарам мегӯяд ки вақти ман дар бадни ӯ будам, падарам ӯро тарк карда рафтам. модарат чӣ кор аст? модарам кор намекунад, бемор. маҷбурам ман кор карда тавбат кунам. лаънат ба чунин падаре ки ин гуна фарзандро партофта рафтааст. гӯш кун, чӣ ном дорӣ? фирдавс. фирдавс? номи ман Дустмурод. биё ҳарду ошно мешавем. ана ман ба ту кӯмак мекунам. аз ин рӯз мову ту ошно кун. марҳамат. дунёро бубин. баъзеҳо аз фарзанд безор, баъзеҳо дар нухуни фарзанд зор. номадро чӣ гуфтӣ? фирдавс. фирдавс, ту дар ягон ҷо намехонӣ? мехонам. аз сари то абед мехонам, баъд кор мекунам. хонаатон дар куҷост? кӯчаи рӯдакӣ. кӯчаи рӯдакӣ? маҳаллаи поён. модарат чӣ бемор аст? модарам рагаша наметавонад, маъюб аст. хоб, фаҳмо. мо акнун рафта модаратро ба беморхона мебарем. чӣ гуфтӣ? дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунед? зудтар модаратро гирифта биё. кӯмак лозим нест? не.
мавзуна фалозонат. то кай муносибатҳои мо ин хел давом мекунад? чӣ? то ба ман ваъда дода будӣ ки тӯй мешавем. тӯй? чӣ хел тӯй? ман фардо сафар дорам. чӣ? чӣ хел сафар? аҳволи ман чӣ мешавад? ту метавонӣ маро фаромӯш кунӣ? мавзуна, ба ту чӣ шуд? чӣ? боз мепурсӣ ки ба ман чӣ шуд? ҳар он чизе ки мебинӣ аз паси ту шуд. охир чӣ хел? ту медонӣ ки баъди аз рафтани ту ба сари ман чиҳо омад. барои чӣ омадӣ? салом падарҷон. ман аз ҳамаи корубори ту хабар дорам. ман дигар ин хел духтар надорам. падарҷонам, падарҷон. алло, ва алайкум барсалом. ҳа, ман дар кадом парк? хуб, майлаш, ман ҳал мекунам. маро бубахш писарам. نه
дар дунё ҳама намуди инсонҳо ҳастанд. баъзеҳо хубанд, баъзеҳо баданд, баъзеҳо хубӣ мекунанд, баъзеҳо бадӣ мекунанд. вале шумо тифлон гунаҳгор нестед. набироҷони ширини ман, дар ҳаёт ҳама инсон хатогӣ мекунад. мо инсонҳо бояд хатогӣ якдигарро бубахшем. омадӣ духтарҷон, духтарам, маро бубахш. ташаккур падарҷон. духтари азизам. очаҷон, ман нафаҳмидам. шумо айдгариятонро мешиносед? писарам, ин қиссаи дуру дароз аст. ман баъд ҳамашро ба ту мефаҳмонам. аз пештара камтар нақштар шуде? аз пештара хеле беҳтар шудам. хан бемории тарбот ҳамин хел беморӣ аст ки бемории дуру дароз аст, лекин шифоёбандаест. шумо ҳамин табобатҳоятонро давом тие, иншоалло нағз мешавад. фақат шумо бояд ки асабоятонро нигоҳ доред. ин аз асабоният бисёр вобастагӣ дорад. ҳар зиндагӣ мушкил аст, аммо мо бояд кӯшиш кунем ки асабоният нашавем, доруҳоро истифода баред, иншоалло шифо меёбед. ана ман боз якду доруи нав навиштам. танҳо якташ сӯзандору аст, дигараш ҳамаш ҳабсу ва таблетко мехӯред, иншоалло шифо меёбед. ташаккур духтарҷон. ташаккур духтарҷон. дӯстам, ба ман бидем. меҳҷураҷон, ман гуфтам ки аз ин рӯз пас мо дӯст ҳастем. ман худам мегирам. писарам, ин дӯсти ту нест. ин ҳамон шахсест ки 13 сол пеш маро фиреб дода буд. ин падарат аст. оча, чӣ хел падари ман? бале, падарат. сарде, нарав, ба куҷо, писарҷон? духтарҷон, узри зиёд. ин вазъияти оилавии худатон аст, худатон бо фарзандатон ҳал кунед. духтарҷон, мо ҳар он чие ки шумо дар ин ҷо навистаед гирифта тавбатро сар мекунем. бозам ба мо ягон роҳи дигарро нишон диҳед, то мо зудтар инро ба пӯ бихезонем. дар бемории ин ман гунаҳгорам, духтарҷон. ягон роҳи хубтару беҳтарро ба мо нишон диҳед, духтарҷон. ҳаст, роҳҳо вуҷуд дорад. мо дар дармонгоҳ шӯъбаи физиотерапия дорем ки дар он ҷо ба воситаи лой, свет, массаж мо метавонем ки ба ин духтарак ёрӣ расонем. баъди гирифтани 10 рӯз ба назди ман мебиёед, ман ба шумо роҳхат медиҳам барои табобат дар хоҷаоби гарм. як ҷоя рафта ҳам истироҳат мекунед, ҳам табобат мекунед. иншоаллоҳ қабул. ин духтарак ба пӯ мехезад. қабул. ҳазор раҳмат духтарҷон, ҳазор раҳмат. зинда бошед. албатта баъд аз 10 рӯз мо ба шумо занг мезанем. ташаккур. худо шифо диҳад. метавонед. доктор. ана дар он ҷо нишастааст. дустмурод, як лаҳза моро танҳо гузор, суҳбат карданамон лозим. хуб.
фирдавс, писарҷонам, барои чӣ ин хел кардӣ? Чаро чизе нагуфта яку якбора баромада рафтӣ? ҳеҷ чиз не. боча вақте вай шахс моро 13 сол пеш партофта рафта буд, барои чӣ ман вайро падар гӯям? писарам, гуфтам ку вай дар ҳақиқат падари ту аст. писарам, ман ҳар коре мекунам ба хотири ту ман намехоҳам ки ту бепадар калон шавӣ. писарам, илтимос, маро гӯш кун. биё маро гирифта бар. бачаҷон, дар пеши модарат шед. куҷо барам инҳоро? خونه میبرم. در 15 سال انا دختری تو هم علاقه سیتی ده رو تمام کرد. همچنون توی کنیم که بگذار آدما دهنشون گشوده شود. بگذار پیش ما شود معنیش. بگذار پیش ما. خب با مادرم چی خیلی فهمونم ها؟ صدای موشی خواهر جون با فکرم دستمورد جان اومد. اینجا کجا است؟ ما رو با کجا آوردی؟ اینجا خونه ای ما. از این روز پس در خونه ای ما زندگی میکنیم. ما در اینجا زندگی نمیکنیم. رفتیم و چند؟ یک لحظه ایستا. در خونه ای ما زندگی میکنه داخل. هیچ گپ نه؟ بچم راست میگوید. این خیل باشد من در اینجا زندگی نمیکنم. میرم با پیش بابایم. خیلی چه؟ فردوس بچم یک رویت رو پرتو. او رو به حال خودش گذار. دستمورد، من فکر میکنم که به اینجا اومدنی ما لازم نبود. چی لازم بودن و چی لازم نبودن رو از این پس من میدونم. دستمورد، من نفهمیدم این دختر کی است؟ مادر جان، این گپ رو باید من با شما بر وقت میگفتم. این کلین شما است. خوش حاضر. سلام بابا جان. سلام نبیره جانم. خوش آمدی. انا اونجا گذاشتین حاضر میایم. حاضر. فکرم خلاص. مادرت چه خیل است؟ نبیره جان. حاضر کنی؟ خوش. چرا غمگینی؟ با مادرت دگم چی شد؟ گبزن جانی باباش. امروز من با یک مرد شناس شدم. خیر. با هم آشنا شدیم. خوش. با همراهی او مادرم را به بیمارخانه بردیم. بهترین کو؟ در آنجا فهمیدم که خوش. چی رو فهمیدی؟ وای پدرم بوده است. چی؟ پدرت؟ چی خیل پدرت؟ مادرم میگوید که وای پدرت است.
ҳоло онҳо дар куҷо ҳастанд? вай мард модарамро ба хонааш бурд. чӣ? ба хонааш бурд? ҳоло ман ба ту нишон медиҳам. ту хонаашонро дидӣ? хес меравем ба хонаашон. чӣ? ҳамин маъюб? модарҷон, ҳамин гапҳо чӣ лозим? охирин аз пушти ман ҳамин хел чулоқу маъюб шуд. дустмурод, ту фаҳмида истодаӣ? ту чиҳо гуфта истодаӣ? хоҳарҷон, ту инро бина. ту мехоҳӣ маро дар назди ҳамсоё шарманда кунӣ? ин чулоқро аз куҷое гирифтӣ ба ҳамон ҷо бурдамон? биё даро хоҳарҷон. мавзуна, ту зиқ нашав. ҳамаш хуб мешавад. ки ҳаст? биё. марҳамат. салому алайкум. ҳамин кас? бале. падар? эй ту номард, беномус! дар ин 13 сол ту дар куҷо будӣ? нав ба ёдат зану фарзандат расида? нигоҳ кун духтари маро ба чӣ ҳол овардӣ. тағоҷон, бахшиш. хайр, мо як ёшӣ кардему, ҷавонӣ кардему, хато кардем. тағоӣ, дигар такрор намешавад. ту хато кардӣ? ту хато накардӣ. ту духтари маро шарманда кардӣ. ту набераи маро бепадар мондӣ. ту маро дар назди мардум шарманда кардӣ. ин чӣ ту ба мақсадат догъ расидӣ. ҳоло ман ба ту нишон медиҳам, беномуси ҳарром. соҳиб ҷамол, ҳа, ин хонаи ту ҳаст? хонаи ман? шинохтӣ? кайсири солшо шавҳарат да турмааст. ман брома шавҳар дорум, кӯдак ту аз они ман мешавӣ. ту аз они ман мешавӣ. ҳоло мебинӣ. чӣ? боз омадӣ ки як шапотӣ хӯрӣ? соҳиб ҷамол, кошки духтари ман ҳам ба мисли ту мешуду, ба як шапотӣ ҷонашро халос мекард. вале афсӯс, бубин ки духтарам ба чӣ ҳолат афтодааст. аҳволи духтари ту сазои кори туст. беҳуда бузургон нагуфтанд дари касро ба ангуш мазан, ки дарадро бо мушт мезананд. пеш аз оне ки ҳар кореро анҷом медиҳем, бояд лаҳзае фикр кунем ки мабодо рӯзе ин корро бо мо бикунанд. беҳуда нагуфтанд, ҳар чӣ ки коридӣ ҳамонро медаравӣ. хуб, тамошобинони азиз, агар ба шумо ин гуна филм писанд бошад, пас лайкро зер кунед то мо зуд ин гуна филмро ба шумо пешниҳод намоем.